Устод Наимов Қурбонали Ибрагимович яке аз устодоне ҳастанд, ки ба мо дарс гуфтанд ва имрӯз хушбахтона бо ин устод соли ҳаштум мешавад, ки мо якҷоя бо донишҷӯён дарс гуфта истодаем. ин чархи фалак аст. албатта лекин бисёр ман хурсандам, ки устод дар синни муборак ҳастанд, дар синни 75 солагӣ ҳастанд ва имрӯз 25 октябри соли 2023 55 солагӣ собиқаи кории устод Наимовро мо қайд карда истодаем ва ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки эҷодиёти устод гуногунранг аст. устод як меъморе аст, ки ҳам ба меъморӣ, ҳам ба расомӣ, ҳам ба ҳайкалтарошӣ, ба амсиласозӣ махсусон бисёр шавқи зиёд дорад ва аз таҳти дил ба донишҷӯён дарс медиҳад. Вот сюда посмотри, близко. Настоящий очень работает. Но не доработал. Это называется рак. Ну, можно сказать, рак, можно сказать. махсусан дар бораи шаҳрсозӣ ва аз нуқтаи назари нақшаҳои муфассали маҳал беҳад таҷрибаи калон ва бой доранд. мо якҷоя инчунин дар шӯрои шаҳрсозии сарриёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе аъзо ҳастем. Говоря 90-го года. Долго память была толпа такая. Но здесь ни слова об авторе не написано. Ваш, это, дед. قرار قطعی صاحباشون ایجا میدیده ایجا اینا نگاه کنه چه خیلی که اینا در همه جا یا خانه اگر باشه بامی خانه یکم حولی خانه بلوگی ای بامی خانه بلوگی حولی خانه بلوگی ای توزه کوهستانی هست که در این کوهستان انا همه خیلی زندگی مردمی توی персонаж мегӯяд, ки як деҳае аст, ки устод ҳамин деҳаро тарзи ба қалам додааст, ки бин деҳаи маланд. устод ҳозир дар авҷи камолот ҳастанд. корҳои эҷодии устод аз рассомӣ, наққошӣ ва ҳайкалтарошӣ зиёда аз 200 корҳо имрӯз дар ошёнаи якум гузошта шудаанд, ки рӯзи дуюм аст тамоми донишҷӯён дар гирдогирди эҷодиёти устод давр зада ва ҳар кас фикри худро ба ҳар гуна гуфта истодаанд. онҳо мазмуни ҳархела доранд. ба устод агар аз ҷиҳати меъморӣ назар кунӣ, устодро чунин мебинӣ, ки вай меъморе аст, ки тасаввуроти пешбинии ояндабинии худро дорад ва дар соҳаи меъморӣ ҳамто надорад. агар рӯ ба эҷодиёти меъмор Наимов нисбат ба рассомӣ кунӣ, барои
як эҷоди қарбонари Иброҳимовро фаҳмидан шояд дақиқаҳои зиёд лозим аст ки онро тамошо мекунӣ ва дар ахир ё мефаҳмӣ ё умуман баъд аз худаш мепурсӣ ки устод ин эҷодиёти шумо дар кадом мавзӯъ аст. барои чӣ? барое ки тахайюлоти устод беҳад гуногун аст ва он саҳнаҳо он эҷодиёте ки дар рӯи қалам ва рӯи нақша овардаанд гуногун ранганд. Я, го, Мали. Это купили. Асанов Нозимшо, устоди донишгоҳи техникии Тоҷикистон. имрӯз барои тамоми шогирдони яке аз устодони бузургтарини соҳаи меъмории донишгоҳи техникии Тоҷикистон муҳтарам Наимов Қурбонаи Иброҳимович як рӯзи бисёр хотирмон ва рӯзи барои ҳамаи мо ибратомез аст, чунки дар тӯли зиёда аз 50 сол устод ба фаъолияти илмию педагогӣ машғул буда, инчунин ба корҳои эҷодӣ даст задаанд. ман худро яке аз шогирдони солҳои ҷавонии устод мешуморам, чунки зиёда аз 50 сол боз пештар ба ҳайси устод, ба ҳайси шогирди устод ва баъдан дар ҳамкориҳо бо устод ҳамчун устоди донишгоҳ бо якдигар кору фаъолият кардем ва дар корҳои эҷодӣ низ ҳамкориҳои зиёде доштем. имрӯз мехостам ки устоди муҳтарамро бо ин дастоварде ки таи 50 соли собиқаи корияшон, зиёда аз 50 соли собиқаи корияшон ба даст оварданд, табрику муборакбод гуфта ба онҳо умри дароз, саломатии бардавом ва дар корҳои эҷодии ояндашон муваффақиятҳои нав ба навро орзу намоям. Здесь вот вечерний Йосиф با همراهی استاد نایموف کار میکنیم در یک کافدره. من اگر استادم باشم من خودم شاگردی استاد نایموف حساب میکنم. برای که کارهای ایجادی معلوم کردیم استاد نایموف قطعی کار کردیم. بسیار قطعی آدم کار کردن یک شرف بزرگ. فکر میکنم که حیات همین ایجادیات همین نایموف فقط حیاتی دهات رو در بر میگیرد. اساسا میگیریم بعد که شخص با اثرهای آدم توجه میکند و میبیند که در آن حیات دیها تجسم یافته است. یعنی که هر حالتهای مثال برای همین حیات کارهای ایجادی استاد گفتن ممکن که 4 فصل سال در بر میگیرد. بعد که کس میبیند سال زمستان هم هست، بهار و تیرمون و تابستان حیات دیها هم هست. فقط با استاد کارهای ابسترکسیونی هم دارن. ابسترکسیون میگیم ما ایجاد کارها که معنای بسیار معنای چطوری معنای فلسفی هم دارن که بغیر خودشان فکر که اگر کس برای فهمیدنش کمتر کمتر میشه. فکر میکنم که این نمایشگاه برای دانشجویان یک بسیار نمایش ناز شد. دانشجویان در اینجا بسیار برای خودشان بعضی چیزا ممکن که میگیرن، برای که ما در وقت آموزاندن
از خیلی مثال بگیم که رسامی یا که ژیوپیس میگیم و در اینجا برای اینو بگیم که یک کار عملی استاد پیشنهاد کرده ما میگیم